дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Баробара бузои фурӯшӣ бузи бисёр гизалай. Ёра 850 гуфтиё? Иша 860. Иша 800, иша 850 сум. Бо савдо мешаванд. 800, 850. Иш чанд? Иш 5 савдо мешавад. Иша 550 сум. Мон мега бо савдо. 400 сум када. Хатша тока 400 сум када дасташ. Не. 550. 800, иш 800, иш 850. Гӯспанду. Не, гӯяв бинем тамошо кунем мусим. Гӯспандои фурӯшӣ. Ё ай чанд то чанд сар мешавад нафрошу? Ҷа 1000 то 100. Ай 1000 сум то 1100 сум. Оно майдакош 900. Инаи майдакош 900 нам мешавад мега бародаро. Мақсад пишқорой беҳад хубам. Ё ҳамаш ёшакан оли ба фикр мо. Ҳамаш пишқорой ёшакан бародаро. Ёшак. Аҳа. Байни 8 моҳ 9 моҳ тони. 8 моҳ 9 моҳ. Ина бародаро бузои фурӯши така, гӯспанд ҳама чиз аст. Ёра 1600 мега. И гӯспандо чандиян ака? Гӯспандора 1400, такора 1600 бузо такора. Калон. И майдош бо арзонтара на? Ёша 800 мега. Бо савдо мумкин мешавад мега. Хай бо савдо мешавад. Дай тахмун. Ина бародаро гӯспанда пишқори такава ҳар намуда. Ин майдо чандиян ака? 800. Чанди савдо шид? 800 савдо шидан ёш. Ина ёш чандиян ака? Ина иш 2000, иш 2200, 1500 ҳар хелай. Ина иш 1000 така 1800. Аслиди чандан? 1100 сум така. Бо савдо мешавад. Хуби мега савдо мешавад. 850 боло ай. 1100 сум мега бара. Ё наран ё мода? Наран а? 1100 сум мега. Ё бозор чанд чука? Харча. Биша 2000 кан надодаст. Шкурой ёшан. 1100 сум мега бозорда ҳарча 2000 кан бозоришон. Бародаро инес сеташ мода ҳай. Ё чандиян ака? 8. 850 шумо. Модара 850 тара. 850 иши 12 каса. Ин нарай 1200 сом. Нарай 1200 сом. Ира 850 мега. Ира 1200 бифера. Ира 1200 бародаро.